Ҳамин бача кенҷигӣ қаншадона бача кенҷигӣ дасто дард намина бачам. Падарҷон. Раҳмат, оз намехӯрам, оли созм, оли бимон. Бегум ки ягон сев пӯш кунум, падарҷон. Э, дар кор нест, иштиёр нест, охи бачам, иштиёр нест. Аку бача калон худати. Се фарзанд дорум, се писар дорум. Ина Мугамбоҷон, ина Кучкарҷон, ина Ҷархинҷон. Ҳар сеяктон оянда ман ҳастум нестум, ирӯз ҳастум, фақат нестум. Ту, Мугамбоҷон, дар болои сарами додарот калонӣ кун. Ҳатман, падарҷон. Гову мола ҳамашо бахшидум ма шумода. Саломат бошӣ, падарҷон. Анака зиндагиро хитоб бибарӣ, анака бачам. Лаббай. Бачи калон ки худат ки ҳастӣ. Хоб. Бихе, ака бисмилла гуфта говаро бубар, лангар ку, хес. Охи, падарҷон, мегум ки дар берами қадар барфай, дар дури оғил алафшон метимохӯзӣ. Ака дури оғил гуфта меши, хе, бубар, лараи асвал бубандадаки наши. Охи, падарҷони ман, дар хоки под садқа, дараи асфалт гов чӣ меёва мехӯра? Дараи асфалт гов чӣ меёва бихӯра? Ҳе, бачи ношуде, о, ин қисол гаия ёфта хӯрдаст, яну ҳами гови ту намеёва бихӯра.